ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. бародарони қанду наботум, зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. ҳозир бобош дар беҳтарин макон дар рӯи замин дар пеши хонаи аллоҳи меҳрубон ҳастам ва гуфтанӣ дорам ки об агар садпора гардад боз бо ҳам ошиност. оле дар анами макони муқаддас мо бо киҳо вохӯрдем ва хел мисол куртои тоҷикиро ҳозир нӯши ҷон мекунем ба шумо. ҳозир мана ин куртои тоҷикӣ дар Маккаи Мукаррама. бача кӯси нигаҳ кун бобоҷо. куртои тоҷикӣ ману ҳамсояи лахти ҷигаро, мана ин пирои кор, мана ҳоҷиҳо. ана ина мешиносед шумо? исмоили тоҷик, мана ин бародар. шумра нав қуру исо нигаҳ кун, шумра зада иста. бала баро худо нигаҳбонтун боша. дар ҳамиҷа ҳастем, фақат авқоти миллии тоҷикӣ худмонро кофта хӯрдаистем ва дар инҷа даст боло мекунему, фақат дуогӯ ҳастем дар мардуми шарифи сарбаланди тоҷикистони азиз дуогӯ ҳастем. хоб барои пешрафту тараққиёту гулгушифонии тоҷикистон дуогӯ ҳастем ва ҳамаи шермардо дар инҷа тавоф кардем. хоб гуноҳои худро пок кардем ва дуои дастаҷамона ба ин миллату ба ин давлату ба ин сарзамини бишту осомон мекунем. худо нигаҳбонтон боша. наворҳои хубу хотирмон аз Маккаи Мукаррама интизор шавед.